ассалому алайкум бародарон ва хоҳарон, аз шумо блоги тоҷиконро тамошо кардаед. Бародарон, ба канали мо ҳатман обуна шавед, ба зангу лазер кунед так аз видеоҳои нави мо бехабар монед ва лайкро пахш кунед. имрӯз бародарон дар бораи шоҳаншоҳи давлати Ҳахоманешиҳо Куруши Кабир чӣ гуна ваҷ сулолаи худро таъсис карда буд ва чӣ гуна мағлуб шуд ва барои чӣ сайри онро аз тана ҷудо карданд маълумот медиҳем. дар асрҳои 19 то милод дар шимоли ғарбии Эрон қабилаҳои ориёӣ зиндагӣ мекарданд. модҳо ба ақидаи аксари олимон онҳо ба инҷо аз Осиёи Миёна омада буданд. шоҳи охирини онҳо Астиак ном дошт. соли 558 пеш аз милод Куруш бар зидди шоҳи Астиак қаём кард. соли 550 модро фаҳ намуда шоҳи онро асир гирифт. вай дар баробари унвони подшоҳи Форс унвони подшоҳи Мидиро ҳам соҳиб шуд. Куруш ба яке аз ба духтарони Астиак хонадор шуд. дар баробари форсҳо модҳо низ баробар ҳуқуқ буданд. дар ёд меорем ки дар ҳамон давра давлатҳои Мидия, Лидия, Бобул ёки Вавилония онҳо давлатҳои калонтарин буданд. пас аз он ки Куруш Мидияро ба таҳти назороти худ гирифт, вақт барои Лидия омад. шоҳи Лидия Крес яке аз сарватмандтарин ва бузургтарин подшоҳони Шарқ буд. ӯ медонист ки чӣ гуна душмани хатарноке чун Куруш дошт ва ӯ қарор кард ки ҷангро худаш оғоз кунад. Крес дар соли 547 ба Каппадокия ҳамла овард. ҷанг бенатиҷа хотима ёфт. Крес барқарор шуд. ҳамин тариқ Куруш тамоми соҳилҳои Осиёро забт намуд. дар навбат давлати Вавилония яъне Бобул буд. дар фасли баҳор 539 пеш аз милод Куруш ба муқобили ӯ ҳамла кард. дар айни замон Набонид подшоҳи Бобил огоҳ буд аз ҳамлаи Куруш ва вай хуб тайёр шуд. аммо қувваҳои мусаллаҳи Куруш хело ҳам барҷаста буд ва дар соли 539 12 октябр артиши Куруш ба Бобил ворид шуд. саркардии онро ба қатл расонид, аммо худи шоҳро наҷот дода ӯро ба ғурфаи шарқӣ фиристод. пас аз фарпӯши Бобил ҳамаи давлатҳои ғарбӣ ба Куруши Кабир таъмил буданд. фақат як давлати Миср ёки Египет монда буд. салтанати Куруши Кабир чунон барҷаста буд ки вай боварӣ калон дошт ки Мисрро ба осонӣ фатҳ мекунад. аммо Куруш тасмим гирифт ки ба тарафи шимолу ғарбӣ яъне Осиёи Миёнаро аз ҳуҷумҳои масаҷедҳо таъмин карда сарҳадҳоро мустаҳкам кунад. соли 530 шоҳаншоҳи форсӣ Куруши Кабир ба Осиёи марказӣ маърака гирифт, аммо муваффақият ба сӯи Куруш боз наомад ва ӯ дар шарқи Амударё бо лашкарони худ кушта шуд. лекин баъди марги ӯ писари ӯ Камбизом Мисрро Египетро мағлуб карда ба сулолаи Форс даровард. ҳамин тариқ биёед акнун маълумоти пурратар диҳем дар бораи марги Куруши Кабир. ниҳоят Куруш дубора ба сӯи Осиёи Миёна ҳаракат кард то хавфи ақибгоҳи худро бартараф намояд. он вақт ҳукмрони масагетҳо Томирист шоҳзан буд. вай бо вуҷуди зан буданаш ба хилофи чашм дошт аз ҳамлаи душман наҳаросид. Куруш ки ба қувваҳои мусаллаҳаш интиқол дода дар як масофа лагер таъсис дод. рӯзи дигар лагерро тарк кард, гӯё ки гурехта буд. дар лагер шаробҳо ва ҳама асбобҳои барои ҷанг буд. вай онҳоро партофту рафт. вақте ки маликаи мазҳур дар ин бора огоҳ шуд, ӯ писари худро ки ҳанӯз ҷавон буд бо қисми сеюми аскараш фиристод ба лагери Куруш. вақте ки Куруш инро фаҳмид, ӯ шабона баргашт ва ба душманон ҳамла кард ва ҳамаи онҳоро ба қатл расонид. ҳамон ҷумла писари ягонаи Томирис ҳам фаф дид. баъди ин воқеа ба Томирис хело душвор буд. вай фарзанди ягонаи худро аз даст дод ва дар ашк рехт. баъд бо аламу машаққат маликаи Томирис Курушро бо ҳила дар дунболи худ ба тангҳои кӯҳ кашид ки пешакӣ дар камарҳои он сарбозони худро ба камин ниҳода буд. Томирис дар ин ҷо кушини 200 000 нафари Курушро ба қатл расонид. малика амр кард ки сари буридаи Курушро ба машка бо хуни одамӣ пур карда шуда андозанд ва худ бо чунин суханон ӯро маҳкум намуд. инак сер шав аз хуне ки ту ҳамеша ташнаи он будӣ ва ҳеҷ гоҳ аз он сер намешудӣ. ин муҳорибаи таърихӣ ва бохтии Куруш соли 530 пеш аз милод рӯй додааст. на аз ин сабаб Куруш яке аз шахсиятҳои машҳуртарин дар тарихи инсоният монд. аммо шумо чӣ тавр фикр мекунед бародарон? Куруши Кабир шоҳаншоҳ буд ё бераҳмтарин буд? фикри худро ба комментарий баён кунед. ба ҳамин навори мо ба охир мерасад. ин буд маълумоти мо. сарбаланду хонобод бошед.